салом мегӯям аз дунёи MMA. Банда ҳастам Шаҳобиддин Ятимов хидмати шумо. Дӯстони азиз, чанде пеш дар лигаи Октагон яке аз варзишгари муваффақи мо Саймомин Мадиев як дурахши хуб нишон дод ва тавонист ки ҳамон як мағлубияте ки пеш аз ин рақобат дошт онро яъне ҷуброн карда бошад. Саймомин Мадиев яке аз варзишгарони муваффақ аст, албатта чаро ки ӯ аллакай дар дунёи MMA ном баровардааст ва албатта бисёриҳо аз рӯи ин ном барои худ медиа мехаранд ва яъне ҳамон рейтинги худро дар радабандии MMA боло хоҳанд бурд. хоб Мадиев тавонист бе мушкилӣ пеш аз муҳлат рақиби озарбойҷонии худро яъне ки ба нокомӣ дучор созад ва роҳбари ташкилот ва ё ки намояндаи ташкилоти Октагонро маҷбур сохт ки ӯ ба хулоса ояд ки барои Саймомин Мадиев яъне набарде ки барои ба даст овардани камарбандро ба миён гузорад. хоб ногуфта намонад ки Саймомин Мадиев аввалин аз варзишгарони тоҷик мешавад ки баҳри камарбандро ба даст овардан дар лигаи Октагон баромад хоҳад кард ва инам як пешрафт аст дар соҳаи варзиши кишвар ва набардҳое ки боз дар ширкати ACA бояд баргузор мешуданд бо сабабҳои лат бардоштани ҳарифон ин набардҳо баргузор нашуданд, бояд намешуданд, вале роҳбарияти ширкати ACA ба хулоса омад ки бояд ин набардҳо рӯи кор биёяд. Чаро ки дар ҳардуи онҳо яъне варзишгарони тоҷик номнавис буданд. хоб Аъзам Ғафуров бо Ҳофиз Соқибеков. албатта ки Ҳофиз Соқибеков наметавонад яъне аз лиҳози лат бардошта наметавонад дар ин шом баромад кунад ва варзишгари дигари мо ки бисёр дар ҷаҳони MMA ном дорад ва бисёриҳо албатта ки ӯро аввалин яке аз аввалинҳо мешуморанд ки ӯ дар чунин ташкилотҳои бонуфуз роҳ пайдо кардааст. Ин Аъзам Ғафуров мебошад. дар ҳақиқат бемоҳобо варзишгари ҳирфаӣ аст, варзишгари пуртаҷриба аст, варзишгари муҳим аз ҳама боақл аст ва муҳимтар аз ҳама инсони некбину нексивиш аст ки ба чунин қуллаҳои баланд расидааст. хоб ин набарде ки бо Аъзам Ғафуров яъне ки онҳо ба миён оварданд, набарди принсипиалиам агар бигӯем хато нахоҳем кард, чаро ки пас аз ҳамон набарде ки Аъзам бар муқобили намояндаи арманӣ дошт, аз ҳамун ҷо таваҷҷӯҳи варзишгарони арманӣ ба варзишгарони тоҷик хеле зиёд шуд ва ин бисёре аз варзишгарони арманӣ мехоҳанд ки бар муқобили варзишгари мо яъне рӯбарӯ оянду қасд ситонанд. вале ногуфта намонад ки Аъзам варзишгари тасодуфӣ нест ва ӯ чун дар боло гуфтем ӯ хеле пуртаҷриба аст ва ӯ ҳар як кунҷи майдон ва ҳамон ҳар як ҳашкунҷаро ба хубӣ омӯхтааст ва медонад ки дар куҷо чӣ гуна ҳунарнамоӣ карда бошад. ман фикр мекунам ки Аъзам Ғафуров дар ин рақобат яъне бар муқобили варзишгари арманӣ, рақиби арманӣ, ӯ метавонад ки ғолибият ба даст биёрад. хоб Аъзам Ғафуров барор мехоҳем ва чун дар арафаи ҷашни соҳиби истиқлолӣ қарор дорем, варзишгарони меҳан дар ҳама самтҳо, дар ҳама навъҳои варзиш тавониста истоданд ки ба хазинаи варзиши меҳан медалҳои рангорангро оварда бошанд ва ду рӯз пешам яке аз гурдофариди тоҷик ки барои аввалин бор дар таърихи соҳиби истиқлолии меҳан яъне номи худро дар аз намуди греплинг медали тилло ба гардан овехт ки ин ҳам яке аз дастовардҳои назаррас дар самти варзиши меҳан мебошад ва ӯ бо ин дастоварди худ тавонист ки таърих навишта кунад ва ӯ ҳоло хеле наврас аст
дар синфи дуюм мехонад. Марьям Темурӣ ном дорад ин гурдофарини тоҷик. ва боз чанде аз варзишгарони мо албатта ки дар арафаи ҷашни соҳиби истиқлолӣ яъне баромад хоҳанд кард дар ширкатҳои бонуфузи ҷаҳонӣ ва аз натиҷа ва ҳамон дастовардҳои ин варзишгарон ба шумо дар рӯзҳои наздик боз наворҳоро пешкаш хоҳем кард. Тоҷикистон ба пеш!